Салом дӯстон, иҷора дар Туркия. Дар домҳои Истанбул духонага ё сехонага ба хонаи ба ремонт мешавад ба мебел, мешавад без мебел ёфтан аз 10,000 сомон тоҷикӣ сар мешавад ва пли коммунальной услуга отдельный худод месупориша примерно 400 сомон плюс-минус вобаста ба расходи газ. Зимистонда расходш бештара, чем тобистон расход мешавад. Ва истимат кардани иҷора гирифтани комната хелам ҳастай. Як комната шабишин 2 нафар местан мешавад ки як нафар истимат кна 800 сомон тоҷикӣ як комната истимат карданаш мешавад ва коммунальный дар дохили ҳамин нархи комната. Барои бача истимат кардани квартира камтар мушкилай. Агар квартира ба мебел ва ба ремонт боша мушкилай, сабаби оне ки турку фақат оиладор мегиранд дар квартирашон. Истимат кардани комната мушкил нестай.